Дӯстони азиз, дар интернет дар бораи муҳоҷират, қонунҳо ва ин чизҳо бисёр сару садоҳои ҳархела баромад, ки бисёри муҳоҷиронро гаранг кард ва дар WhatsApp онҳое ки рақами манро медонанд, онҳое ки намедонанд дар Instagram бисёри баъд амин силкаҳои ҳар гуна блогерҳоро партофтанду гуфтанд, ки ака саромон гаранг шуд. Баъзеҳо мегӯянд патент қимат мешавад, баъзеҳо мегӯянд патент аз байн меравад. Биё яккам тарак видео карда моро пурратар маълумот бидеҳ. Чӣ хеле ки дӯстони азиз шумо медонед, ман аз соли 2016, 17, 18, 19 бо шумо будам, то ҳоло ҳастам ва ҳар қонунҳо, қарорҳое ки оиди муҳоҷират мешавад, каме сабр карда, маълумоти пурра гирифта дар бораи ин ба шумо фикрҳои худро ҳамеша баён мекунам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман Ҳабибулло Қурбонов ҳастам ва ин шабакаи Голос Мигрант аст. Онҳое ки ба шабакаи мо нав ворид шудед, обуна шавед. Дар бораи ин телефонҳо каме баъдан ба шумо гап мезанам, ки баъзеҳоро хурсанд мекунад, баъзеҳоро сарашро пурра вайрон карда мепартояд. дӯстони гиромӣ, сар мекунем аз оне ки бисёриҳоро фиреб карданд, ки гӯё патент атминид мешавад. дӯстони азиз, ин аз тарафи депутат Миронов, ки расмаш дар инҷо мебарояд, шумо мебинед, аз тарафи ин пешниҳод шуд, ки патент атминид шаваду дар ивази он муҳоҷирон ба монанди шаҳрвандои Русия, ки ба кор қабул карда мешаванд, официально корда гирифта шаванд ва маош ҳамун 13% маош супоранд, ки дар ин сурат аз патент дида налоги бештар месупоранд. Миронов иҷ вақт аз соли 2018-19 ман чанд қонунҳое ки ин кас пешниҳод кардагӣ буд, ман ба шумо гуфта будам. Як вақтҳо як қонуни дигарро пешниҳод кардагӣ буд, ки ба ҳар як мигрант браслет тайёр карда шавад, ки он браслетҳо чип доштагӣ бошад ва ҳар гоҳ ки мигрантҳоро дар метроҳо, дар кӯчаҳо полис медорад, чипҳоро махсус аппаратҳо аст, ки мемонанд ва ҳамаи маълумотҳои муҳоҷир мебарояд, ки он кас регистратсияш дар база ҳаст ё нест, патент дорад, надорад, плачивать кардагӣ ҳаст, нест. Дигар мигрантҳо паспортҳои худро бо худ нагардонанд, регистратсияу патенту чекҳояшро, корашон сабук шавад. Гӯён ин дар дохили ин дилсӯзӣ як чизе дигар буд, ки аллакай мо ҳам ҳамон мисли ғуломи ҳалқа бар гӯш мешудем, ки представед мекунед шумо, ки як гаджет ё ин ки як брелоки дигар ба хотири он ки ту мигрант ҳастӣ, бояд ҳар гоҳ пулисҳо онро бисанҷанд. Ин 2018 ба фикрам буд, ман видео карда будам он сол ва ин чиз қабул нашуд ба фикрам, ҳамин хел монд. Ба монанди дигар якчанд депутатҳои дигар ҳам ҳастанд, ки бисёр аз бекорӣ мешинанд, фақат барои муҳоҷирон фикр мекунанд, ки чӣ қонунҳоро барорем, чӣ хел қин кунем зиндагии муҳоҷиронро, чӣ хел пулҳояшонро кашида бигирем. Ҳарчанд ки инҳо ҳар сол итоқ мебинанд, ки аз Русия ва Тоҷикистон чӣ миқдор маблағ равон карда шуд, ба инҳо сахт маъқул нест албатта. Ва мана марҳамат, аз соли 2024 патент барои Москва, ки ҳоло 6600 аст, мешавад 7500. Бештар муҳоҷирон мегӯянд, ки акай Ҳабибулло, шумо хабарҳои бадро ба мо мерасонед, хабарҳои хушро намерасонед. Хабари хуш набошад, чиро бирасонам? Хабари хуш танҳо як чиз аст, дӯстони азиз. iPhone 15 буромад, ҳама хурсанд шуданд, вале пул нест, ки iPhone 15 бихаранд. Марҳамат, китайцо бисёр як кори хубро анҷом доданд. Барои онҳое ки аллака iPhone 15ро бо нархи қимат хариданд, ҳоло хашмгин мешаванд ва нафарҳое ки пули кам доранд, мисли ман, метавонед iPhone 15 бо нархи 26 000 аз iPhone 15 Pro ҳастин, Pro Max не, вале дар 26 000 нағз кор мекунад. Дар дохилаш XR аст, iPhone 10 ҳаст, мисли пештара айфонҳои мо, ки iPhone 13 Pro буд, баъд 14 Pro баромада. Ман акнун 15 Pro вазбин аст. Аз 13 Pro ё 14 Pro дида фарқ мекунад. Китайцҳо маълум ки камтар меҳнат кардагӣ ҳастанд, умуман фарқ намекунед. Камераи iPhone 10 ҳаст. Бисёриҳо iPhone 6, 7, 8 то ҳоло истифода мекунанд. Ин бошад iPhone 10 дохилаш ва берунаш iPhone 15 Pro. Нархаш 26 000 рублей.
ин ширкати Алабум аст, ширкате ки мо яъне ки тиҷорати мо аст. дӯстони азиз, аз реклама кардани ман шумо хашмгин нашавед. баъзеҳо хашмгин мешаванд, ҳайрон мешаванд барои чӣ ин хел аст. ин аст ки мо тиҷоратамон аст, аз ин мо нон мехӯрем, зиндагиамонро пеш мебарем, аз касе пул намегирем. ва инаш 14 Pro ва 15 Pro дар дохилаш XR аст. шарт нест айфонҳои 100 чанд ҳазора харида ҳамин қатъиам ҳамаи корҳоро анҷом дода мешавад. дӯстони азиз, дӯстони гиромӣ, ба як моҳ пеш ба хотирам агар хато накунам, боз ҳам такроран дар ҳамаи ҷоҳо сару садо баланд шуд ки минбаъд дар аэропортҳо дактилоскопическая там аппарат мемонанд ки ҳар муҳоҷире ки аз Тоҷикистон ё ин ки аз Узбекистон аз дигар давлатҳо мебиёяд, изи ангуштаи он касҳо гирифта мешавад дактилоскопия. ин чиз, дӯстони гиромӣ, чизи нав нест. аз соли 2018 ҳаст ки мехоҳанд дар ҳамаи аэропортҳо дактилоскопия бимонанд. ба чӣ хотир? Ба хотири оне ки муҳоҷирон, яке аз сабабҳояш ҳамин аст ки муҳоҷироне ки депорт мешаванд ва рафта паспорти худро иваз карда гашта меоянд, дар вақти депорт шудан дар суд ё ки дар спецприёмник аз мо изи ангушт мегиранд. ку вақте ки мо бо дигар паспорт дохили Россия мешавем, дигар патент намесупорем ва ҳамин хел частни визит карда се моҳ гаштан мегирем. мехоҳанд ҳаминашро ҳам атминид кунанд, яъне ки дар аэропорт вақте ки дохили Россия мешавӣ, шуморо вақти регистратсия гузаштан мебаранд, аввал отпечатки мегиранд, мебинанд ки шумо зарпед ҳастед, шуморо дар ҷояш обратно равон мекунанд ба ватан. ин чизи нав нест. дар тамоми новостиҳо ман дидам, ин чизи кӯна аст. ҳар сол мехоҳанд аппаратҳои худро бимонанд ва ин солам як камтар дар як баромадаш Владимир Путин, президенти Русия, қайд кард ки соҳаи муҳоҷиратро, яъне ки мигрантҳоро камтар пурратар аҳамият бидиҳанд. яъне ки аз ҳамин ҳисоб ба ҳар чизе ки нимкола кардагӣ ҳастанд солҳои пеш, ҳамонҳоро кам-кам обновид мекунанд. мегӯянд ки шояд дар аэропорт Домодедово, Шереметово, Внуково, Жуковский дар Москва ва дар аэропортҳои калон шаҳрҳои калон монанди Пулково, Санкт-Петербург ҳамино шояд ҳамон аппаратҳои худро бимонанд ва ё шояд не, намедонам. чунки ҳар сол охири сол ҳамихел як воҳима мешаваду халос. шумо ташвиш нашавед, дӯстони азиз. ҳамагӣ як чиз аст ки моро ташвиш мекунад ки ин баландшавии нархи патент аст. аллакай ман дар ҳамаи областҳо чанд сум мешавад, дар навори оянда ҳатман ба шумо пешниҳод мекунам. ва як баромади дигар аз Бастрикин буд ки сахт рафтор кард нисбати муҳоҷирон ва гуфт ки онҳое ки нисбат ба ҳамин шабурӯза вазъияти Русия ягон суханҳои негативни мегӯянд, рафторҳои ношоиста анҷом медиҳанд, барои ҷомеа хатарнок менамоянд, онҳоро депорт карда шавад без ва чӣ гуфт гузашт. хулоса калимаи русияст фаромӯш кардам, яъне ки вақте ки моро дар суд бурда депорт мекунанд, ба мо 10 рӯз вақт медиҳанд ки мо обжаловат кунем. ҳаминро як калимаи юридически аст, фаромӯш кардам, узр дӯстони азиз. без разборов, бе ҳамин чиз, яъне ки ба мо имконияти обжаловат кардан намедиҳанд, дар ҳолате ки ҳатто муҳоҷироне ки шаҳрвандии Русияро доранд, шаҳрвандии онҳо аннулировад карда мешавад ва ба Тоҷикистон депортировад карда мешавад, ё ин ки ба Узбекистон, ё ин ки бар дигар давлатҳо. хулоса шумо муҳоҷир бошед ба ҳамон давлати худатон. ин буд хабарҳое ки бисёриҳо ба ман партофтанд ва гуфтанд ки ака дар бораи маълумот ҳамин аст. пешниҳод аст ки патентро атминид кунем ва дар ивази ӯ муҳоҷирон баробари шаҳрвандони Русия налог супоранд, ман ҳамон 13% ки ин аз патент ҳам зиёдтар аст. як. дуюмаш, патентҳо аз соли 2024 бозам қимат мешавад. се. ман ҳамон дактилоскопия дар аэропортҳо бояд монда шавад. ин сеюм сол аст ки ман хеле як воҳима мекунанд, аниқ маълум нест. барои ҳамин хотир ин қадар чизи сахт ташвишшавӣ нест. мехостам дӯстони азиз як чизи дигарро низ дар охир ба шумо бигӯям ки мо командаи Алабум аз Корея ба Русия ва ба Тоҷикистон овардани мошинҳоро оғоз кардем. ба телеграм-канали мо дароед, дар он ҷо бубинед ки чӣ хел мошинҳои нағз бо сифат беҳтаринро мо аз Корея ба Русия ва ба Тоҷикистон барои муҳоҷирони худамон арзон меорем. ин ҳам як дастгирӣ аст барои муҳоҷирон, яъне ки аз автору аз авито қимат намехаранд, мошинҳои занг задагӣ пусидагӣ намехаранд. аз Корея мошинҳои тоза
барои муҳоҷирон мо оварда истодаем. Марамат, нафаре ки хоҳиш доранд дар омада бубинед дар телеграм канали мо обуна шавед. Худованд нигаҳбонатон. Хайр.